салом дӯстони азизам. Яке аз хоҳарон суол доданд ки бо наски тоҷикии худамон шӯрбои туркии мирҷимекро пухта мешавад. ман ҳам ҳеҷ вақт накардам. Барои худам ҳам шавқовар буд ки ба ҷои наски туркӣ наски тоҷикӣ андозем чӣ натиҷа мегирем. барои ҳамин чун дар пеш рамазон ҳаст, ба таомҳои якум ниёз бештар аст, ман ҳам хостам инро санҷида бубинам ки агар ба ҷои наски туркӣ наски тоҷикӣ андозем чӣ натиҷа мегирем. ва мехоҳам бигӯям ки сабабаш он ҳаст ки наски тоҷикӣ арзонтар аст ва наски туркӣ ки норинҷранг ҳаст, дастрас карданаш на ҳама вақт осон ва нархаш ҳам гаронтар аст. хуб, дастури шӯрбо дар сафҳа ҳаст. шумо бо он шинос ҳастед, чун ман борҳо гузоштаам. айнан ҳамон дастурро иҷро кардам, бо ҳамин тафовут ки ба ҷои наски туркӣ наски тоҷикӣ андохтам. хуб, шӯрборо мондам 45 дақиқа ҷӯшид. ҳоло омода шудааст. онро бо блендер махлут кардам ва марҳамак рангаш ана ҳамин гуна омад. дар охир каме райҳони хушк ва маска андохтам ва шӯрбо омода аст. рангаш ана ҳамин гуна омад. аз ранги ки бо наски туркӣ меандозем бибинед каме тафовут дорад, вале маззааш ҳеҷ тафовут надорад. метавонед тайёр кунед. нӯши ҷон азизон, ва то видеои дигару дастури таомҳои дигар, худованд нигаҳбони мо ва шумо бошад. то дидор дӯстони азиз.